қиматгул Сафолова баъд аз марги шавҳар бо як писар танҳо монд ва солҳо боз зиндагии фақирона дорад. ҳеҷ шуғли муайяне надорад ва барои дарёфти рӯзӣ дар хонаҳои мардум кор мекунаду зиндагии худу фарзандашро пеш мебарад. дар рамазон ку нуни хӯрда надоштам. раис маҳаллам уял али ошим гирифт оварда нунум гирифт оварда ки рӯзатам шикой худо бизанам. Ин сокини 51-солаи шаҳри Душанбе мегӯяд барои камбизоат буданаш низ аз сӯи давлат ҳеҷ кӯмаке дарёфт намекунад. падарам ҳамиҷада ҷон каст ки ҳами бароси худаш шава ҳамиҷада зиндагӣ шава кнабиёва бихира худаш. саломатӣ нағз нест ба худо. почаҳом дар мекунанд ҳама ҷон дар мекунанд ба худо. як қолини надорам дар тайпон партом. тибқи меъёрҳои байнулмилалӣ хонаводаи қиматгул фақир ҳисоб мешаванд. бонки ҷаҳонӣ шахсеро ки дар як рӯз камтар аз 20 сомонӣ барои худ харҷ мекунад сахт фақир мешуморад. аммо Тоҷикистон дар шинохти камбизоатон усули эътирофкардаи бонки ҷаҳониро намепазирад ва камбизоатонро бинобар вазъи хонаводар ва ҳайати оилаву мизони даромад шиносоӣ мекунад. аз рӯзи муроҷиата то муроҷиатигаш 1 сол мегузара, баъдан боз аз нав ҳуҷҷат ҷамъ мекунад. камбизоати ин не нафақа аст не ягон кӯмакпулӣ. ин он чизе аст ки яъне ки оила камбизоат дар давоми 1 сол бояд ки мавқеаша дигар кунад, яъне камтар ҷунбад, аз ҳамин вартаи камбизоатӣ бирояд. бино ба омори расмӣ дар Тоҷикистон 182 000 хонавода камбизоат ҳастанд. вале бо шурӯи пандемияи коронавирус ва аз кор маҳрум шудани садҳо нафар дар Тоҷикистон ва Русия эҳтимол дорад шумори чунин хонаводаҳо бештар шудаанд. алишер раҷабов, иқтисоддони Бонки ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон, дар як ҳамоиши минтақавӣ онлайнӣ гуфт, мизони камбизоатӣ вобаста ба мавсим тағйир мекунад. бо шурӯи фасли сармо сатҳи камбизоатӣ дар кишвар якбора поин меравад. аммо дар тобистон ки меваю сабзавот фаровон аст ва ҳамчунин муҳоҷирон дар ин вақт ба наздикон маблағи бештар мефиристанд, сатҳи камбизоатӣ камтар мешавад. вай гуфт, мизони фақр низ дар минтақаҳои Тоҷикистон аз ҳам фарқ доранд ва дар пойтахту вилояти Суғд камтар дида мешаванд. аммо дар вилояти Хатлону Бадахшон бештар будааст. ин иқтисоддон гуфт, бо вуҷуди он ки замони пандемия сарҳадҳо баста шуданд ва интиқоли маблағи муҳоҷирон кам шуд, ин ба иқтисодиёти кишвар таъсир кард. якчанд корхонаҳо аз фаъолият монданд ва ё қисман кор мекарданд. инро ҳам мушоҳида кардан мумкин буд ки сатҳи бекорон якбора зиёд шуд. тибқи тадқиқотое ки мо гузарондем, моҳи май шумораи бекорию хонашинӣ 40% боло рафт. хушбахтона ин шумора моҳҳои июлу август поин рафт. ба қавли коршиносон, агарчи Тоҷикистон дар қиёс бо солҳои 90 гоми бузурге ба сӯи раҳоӣ аз фақр бардоштааст, аммо вазъи имрӯза қадами дигар, аз ҷумла афзудани истеҳсолоти дохилӣ ва ҷалби бештари мардум ба иқтисоду ҷойи корро тақозо мекунад. Сарвинози Рӯҳулло, Шаҳлои Абдулло, Радиои Озодӣ, Душанбе.